Tup da bio!
Хороший! Куда? Дві можна. Ну так дві можна.
بازی کنه بلیزی تومه تای خالی بلیزی قوته حراش حراش جونی بگرد دیگه بو خالی لایو بیات حراش جونی
Wybrać!
Go! Go! National! National! Nadi! Bugün biraz çıkınca kafanına!
Жадина, Самир, Самир! Arroja, mamá. ¡Hey! Arroja, mamá, Lucho. Go, Knuckle. Ruffle, Daddy. Oh, Pico, now. Hello. Arroz, campeón, молодец. Go.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، این ورزشگاه مرکزی جمهوری شهری دوشنبه است و امروز هفتم مارس سال 2025 میلادی است. از همین روز اولین رقابت ها در دوره دوری یکمی موسم نوی فوتبالی در کشور ما صورت میگیرد و طور بالاتر گفته بودیم در روز یکم دستورالعمل مرکزی ورزش ارتش و حاصلات با هم روبرو شده ایستادند. این رقابت خواهد بود که اکنون همچون نخستین بازی موسم 34 ثبت می شود و بگویی امروز در همین میدان دقیق‌تر اگر بگوییم ساعت 18 با وقت دوشنبه یعنی ساعت 18:30 دقیقه بازی مرکزی دور برگزار می شود با اشتراک دسته‌های استقلال و خوجند. طور اشاره شده است حالت نوبازی با قید گرفته شد. خب دوستان گرامی بیاید این حالت رو ببینیم. بله در حالت افساید بود جوزف اکوماتی. ҳаятҳои ҳар дастаро барои қисми дуюми рақобати имрӯза як бори дигар хотиррасон мешавам. шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон дар хари дарвоза рақами 16 ҳусниддини маҳмадалӣ, дифогарон рақами 4 капитани даста комрони мирзохон, рақами 10 бакинде билонг ҷерард, рақами 20 комрон иброҳимов ва рақами 7 ҷонибек шарипов. нимуҳофизатгарон рақами 66 муҳаммад иқбол давлатов, рақами 6 шероз шарипов, рақами 8 анани ҷулиус кваси, рақами 21 вайсидин сафаров. ҳамлагарон шаҳбоз ҳабибов рақами 9 ва рақами 18 абдухалил боронов. сармураббии даста шамсиддин қосимов ба ҳисоб меравад. ҷои ирсоли навбатии тӯбро мебинем. ин партоф натиҷа надод. ҳайати дастаи ҳосилоти фархор дар хати дарвоза иброҳим исмоилов аст, рақами 66 бозигароне ки дар хати дифоъ ҳастанд. инҳо фирдавс чақалов рақами 21, рақами 14 ойбек абдуғаффоров, рақами 15 самуэл офори, рақами 28 бил обама арсен. нимуҳофизатгарон рақами 10 япеву капава, рақами 5 ортей акуае, рақами 7 ислом зоиров, рақами 63 муҳаммад шарифи саидхоҷа, рақами 17 ҷозеф акомади ва рақами 11 шавкати ҳотам. сармураббии даста амин субҳонӣ аз кишвари эрон аст ва тарҳи ҷойгишавии ин тим ҳам 4-4-2. дастаи артиш бо пироҳанҳои ранги зард, шортҳои сиёҳ рақобат карда истодааст. ҳосилот бошад бо пироҳанҳои дорои рангҳои сурху сиёҳ ва шортҳои сурх вориди майдон шудааст. гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии гулмуроди саъдулло дар рақобати имрӯза кор карда истоданд ва тавре болотар гуфтем дар бозии имрӯза ҳамчунин дар тамоми рақобатҳои даври якуми лигаи олии футболи кишвар гурӯҳи видеодоварон кор мекунанд. умедвор мешавем ки баҳсу мунозираҳо ва тамошои лафзие ки бо доварон дар ин мавсим коиш меёбанд инҷо вазъияти хатарнок аст, аммо тавре мебинед баъд аз зарба маълум шуд ки офсайд ҳам будааст. аммо аслан интизори он ҳастем ки дар мавсими кунӣ рақобатҳо бисёр хубу диданӣ ва ҷолиб сурат мегиранд. болотар дар нимаи аввал дар бораи мукаммал шудани ҳайати дастаҳо, ҷалби футболбозони нав аз сӯи онҳо дар хориҷи кишвар гузарондани ҷамъияти таълиму тамринии бошгоҳҳои лигаи олӣ ишораҳо кардем ва фикр дорам ин чизҳо дар маҷмӯъ барои беҳбудии кор, барои ноил шудан ба пешравӣ дар футболи кишвар метавонад таъсири худро гузорад ва футболи мо ҳам дар сатҳи зарурӣ, дар сатҳи бисёр хуб рақобатҳо баргузор мекунад ва ман як лигаи воқеан рақобатпазир доштанро мо дар баробари чемпионатҳои дигар умеду орзу дорем ва фикр дорам барои расидан ба ин ҳадафҳо иқдомҳои бисёр хубе ки вақтҳои охир аз сӯи федератсияи футболи кишварамон рӯи даст гирифта мешавад ба ин кӯмак мекунанд ва худи футболбозони студии мураббиён ҳам барои аз худ кардани нозукиҳои футболи муосир
аз худ кардани он навгониҳое ки дар футболи муосир ҳаст, махсусан аз рӯи тактики, рушду саркал додани донишу маҳорати худ ҳатман талош меварзанд ва мо дар маҷмӯъ ҳамин гуна як рақобатҳои хубу ҷолиб ва футболи зеборо аз дастаро интизор медорем. Бортеи Нилгияши дар ин ҳолат ҳангоми ҳафтиш каме ишора бар он дошт ки зидди қоидаи бозӣ вайрон шудааст, аммо қоида вайронкунӣ набуд, балки аз аут тӯбро футболбозои нестаи ҳосилот ба бозӣ медароранд. Ҷозеф Акомади партофти тӯб ба сӯи ӯ натиҷа надод. Бортеи дар ин ҳолат тӯбро аз даст медиҳад ва Самуэл Офори ба дарвозабон аслуда истодааст. Иброҳим Исмоилов дар рафти қисми якум ҳунарнамои бисёр хубе дошт, махсусан ҳолати 1-1-ро бартараф карда тавонист ӯ вақте Абдухалил Боронов имконияти хуберо аз ҳайати дастаи ҳафтиш пайдо карда буд. ҳамчунин тавре мо баъдан дар саҳнаҳои такрорӣ дидем ҳангоми иҷрои зарбаи кунҷӣ ва талошҳо барои бартараф кардани зарбаи ҳариф дар оғози нимаи аввал ҳам хело ҳунарнамои хубе нишон дода буд Иброҳим Исмоилов. Самуэл Офори партофти тӯб ба сӯи ӯ, аммо ин ҳолат аз ҷониби Бакинде Билонг Ҷерард бартараф мешавад. дӯстони гиромӣ, дар бораи таърихи рақобатҳои ин ду даста дар мавсими гузашта ҳам гуфта гузашта намон лозим аст, зеро ин ду бошгоҳ мавсими гузашта ғайр аз бозиҳое ки дар чемпионат доштанд байни ҳам, ҳамчунин дар ҷоми кишвар ҳам рӯбарӯ шуданд. ва дар ҳар ду бозии чемпионат агар ғолиб муайян нашуда бошад, яъне ҳар ду бозӣ дар чемпионат доштаё ки онҳо мусовӣ 1-1 ҷанбаст шуд. бозии якум рӯзи 25 майи соли 2024 иштибоҳан Ҳусейн Нурматов аз ҳайати дастаи ҳосилот аввал ба дарвозаи худ гол зад ва баъдан Абдухалил Боронов ки мавсими гузашта дар аввал дар ҳайати дастаи ҳосилот буд, ҳисобро дар дақиқаи 75 баробар кард. ва дар рақобати дуюме ки байни ҳам доштанд рӯзи 21 октябр Муҳиддин Одилов аввал гол зад аз ҳайати дастаи артиш ва баъдан Шаҳром Сулаймонов голи ҷавобиро аз ҳайати ҳосилот ба ҳадаф расонд. хуб, дар ҷоми кишвар ҳам тавре гуфтем ду бор бо ҳам рӯбарӯ шуданд. Дар даври ҳаштякниҳоӣ буд бозиҳо бо иштироки онҳо. дастаи артиш дар ҷараёни ҳар ду бозӣ муқобили ҳосилот дар даври ҳаштякниҳоӣ зафар ёфт. дар фархор бар ивази голи ягонаи Исроил Холов рӯзи 29 июл 1-0 пирӯз шуданд. инҷо боз ҳам офсайд ба қайд гирифта мешавад ва дар бозии ҷавобӣ ки рӯзи 4 август дар варзишгоҳи
Тавкаринай шаҳри Турсунзода сурат гирифт. 2-0 артишиҳо пирӯз шуданд. ҳисоби 3-0 ва ҳосилот аз идомаи рақобатҳо дар ҷумуи кишвар баъд аз шикаст аз артиш берун шуд. вале худи дастаи артиш дар давраи чаҳорякниҳоӣ аз равшани кулоб шикаст хӯрда буд. партофти навбатии туп ва шонс пайдо мешавад барои ҳамлагари дастаи артиш. дар ин ҳолат абдухалил бороновро бубинед ки чӣ гуна меҷаҳад, ба туп мерасад, аммо зарбааш каме баландтар рафт. хуб дӯстони гиромӣ, дар ҳайати дастаи ҳосилот тавре мебинед тағйирот инҷо дида шуд. аз майдон гирифта шуд ҳамлагар Сундая Лонжисон ки бо рақами 11 вориди майдон шуда буд дар аввал ва акнун ба ҷои ӯ Мбенге Рудольф Патрик ба майдон барад. вазъияти хатарнок аз зарба ва гол. дӯстони гиромӣ, ҳисоб шода мешавад инҷо дар дақиқаи 57-уми бозӣ ва тавре мо мебинем Ҷулиус Кваси дар ин ҳолат бисёр олӣ аз фурсати худ истифода мебарад. аввалин гол дар мавсими кунунӣ аз сӯи легионер ба ҳадаф расонида шуд ва Ҷулиус Кваси ки давоми чанд соли охир дар лигаи олӣ ҳунарнамоӣ дорад, хело дар сатҳи хуб албатта бозӣ мекунад. чӣ мавсими аввал дар Куктош, чӣ мавсими гузашта дар Артиш ва як дар мавсими сеюм ҳам мо мебинем ҳунарнамоии хуб дорад. зарбаи хатарноки ӯро метавонад як бори дигар бубинед. Вайсиддин Сафаров пас дод, Ҷулиус Кваси зарба зад ва дар ин ҳолат ҳарчанд дифогар Бил Обама Арсен мехост пешироҳи ӯро бигирад, комёб нашуд ва тавре дида мешавад акнун дар дидори имрӯза ҳисоб шуда шуд. вақт аст ҳоло албатта барои наҷот додани рафти бозии имрӯза ва футболбозони дастаи ҳосилот албатта дар идома боз мубориза мебаранд, талош мекунанд, имконият ҳам кӯшиш мекунанд ки барояшон ба вуҷуд ояд. инак инсони албатии тӯбро мебинед ва бехороҷати магон, вале Ҷозеф Акомади дар ин ҳолат ба тӯб нарасид. Ҷулиус Кваси вайрон шудаи қоидаи бозиро шумо дидед. ва ҳамзамон бо ин дӯстони гиромӣ саҳнаи такрории ҳамин ҳолатро метавонед такроран бубинед. хуб, дар мавсими ҷорӣ аллакай клуби марказии вартиши Артиш ва ҳосилоти Фархор байни ҳам бозӣ карданд ва ин бозӣ дар доираи мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишвар ҳамон буд. дастаи Артиш дар он рақобат 2-1 пирӯз шуд дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи кишвар. Артиш, Панҷшер, ҳосилот ва дастаи Масҷод дар як гурӯҳ буданд. ҳамас дастаи Артиш зинаи якумро гирифт, ҳарчанд Панҷшер ҳам шумораи имтиёзҳояш бо Артишиҳо баробар буд, вале тафовути голҳо инҷо ба суди футболбозони шаҳри Душанбе нақш бозид.
ба Буртей Аквай корти зард нишон додааст довар дар робита ба ҳолати қаблӣ. инҷо вазъияти хатарноки навбатиро мебинем. офсайд, аммо ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ бисёр ҷолиб ба назар расид. Шаҳбоз Ҳабибов ҳамлагари дастаи артиш, бубинед чӣ гуна партофтро қабул мекунад ва баъдан зарба мезанад. хуб, медонед дӯстони гиромӣ, дар суратҷаласаи ин рақобат як мушкилӣ пайдо шудааст, яъне маълумоти хато барои мо қаблан пешниҳод карданд, чун Шавкати Отам бо рақами 11 дар ҳайати асосӣ дард шуда буд, аммо чун дидем ӯ аслан дар ҳайати асосӣ балки аз ҳайати эҳтиётӣ инак ворди майдон мешавад бо рақами 99 ва бо рақами 11 бошад. аслан Сундая Лонжисон бозӣ мекард ки ба ҷои ӯ Рудольф Патрик ворди майдон шуд. хуб, ҳолате ки Ҷонибек Шарипов зидди Ислом Зоиров рақобат кард ва қоидаи бозиро вайрон буд. барои мо ҳамон ҳолатро пешниҳод карданд. ва инак аз курсии бозигарони эҳтиётӣ акнун Шавкати Ҳотам дӯстони арҷманд вориди майдон шуд. зарбаи зодаи Ислом Зоиров, аммо тавре мебинед дарвозабон ин ҳолатро бармегардонад. мавсими гузаштаам Ҳусниддини Маҳмадалӣ дарвозабони дастаи артиш буд. умуман чанд соли охир дар ҳайати ин даста аст. бале дар мавсими гузашта Шоҳрух Хуҷа Эшбутаев дарвозабони асосии бошгоҳи артиш буд, нафаре ки ҳоло дар чемпионати Ӯзбекистон дар ҳайати дастаи Шуртан бозӣ дорад. тавре дар қисми якум гуфтем, ба фарқ аз бисёре аз дастаҳо дар ҳайати асосии артиш гурӯҳи он бозигароне ки пайваста дар ҳайати аввалия ҷо пайдо мекарданд, тағйиротҳо бениҳоят кам аст ва ягона бозигаре ки аз даст додани он шояд як талафот ҳам барои ин тим арзёбӣ мешавад, ин намон аз даст додани дарвозабон Эшбутаев аст ки акнун тавре гуфтем дар чемпионати Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ дорад. Байсиддин Сафаров партофтиу натиҷа надод, боз ҳам дар идомаи мубориза тавре мебинед голбозони ҳар даста талош карда истоданд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон аст. ҳоло хуб, ба ҳайати дастаи артиш бозигарони наве ки имсол пайваст шуданд, яъне аз нав ба ин тим омадан ҳам гӯем хато нахоҳад буд. Саёди Ковусшоро ёдовар шудан мумкин аз ҳайати дастаи Эсхата ба ин тим омад. қаблан ӯ худ дар ҳамин даста бозӣ мекард, баъдан ба Истиқлол гузашт, аз Истиқлол сипас ба дастаи Эсхата ва инак боз ба сафи артиш баргашт. ва ҳамчунин Франсуа Энегеро ҳам месозад ёдовар шавем, ҳамлагар ба ҳайати ин тим ҳамроҳ шуд. боз як легионери дигар Лукас Кевин аст ки аъзои дастаи мазкур шудааст.
ман ба феҳристи бозигарони дастаи мазкур барои иштирок дар лигаи олии мавсими кунунӣ агар назар андозем, пас мебинем 22 футболбоз шомил шуданд. ва дар баробари он бозигароне ки гуфтем нав ба даста омаданд, бояд таъкид кунем ки як қатор дастпарварони худи бошгоҳ аз ҳайати ҷавонон ва ҳайати асосӣ гузаронида шуданд. албатта на ҳама вақт дар ҳайати асосӣ ба онҳо имконият дода мешавад барои ки гӯем асосӣ бозигарони эҳтиётӣ ба майдон мебаранд, зиёдтар дар ҳайати ҷавонон бозӣ мекунанд, вале машқу тамрини худро бо ҳайати асосӣ метавонанд бозамонаро маҳоратро сайқал диҳанд ва барои ҷо гирифтан дар баробари гурӯҳи бозигарони асосӣ дар ҳайат мубориза ҳам баранд. ирсоли навбатӣ туп буд ба ҷаримагоҳ ва боз ҳам идомаи муборизаи футболбозони дастаи артиш ва фурсати беҳтарин. ҳисоб дӯстони гиромӣ инҷо 2-0 мешавад. ба тавре мову шумо мебинем ба задани голи навбатӣ Шаҳбоз Ҳабибов даст ёфта истодааст. хело ирсоли хуб аз канори рост ва Шаҳбоз Ҳабибов дар ин лаҳза фурсати доштаашро самаранок истифода буд. бояд таваҷҷӯҳ кунем, офсайд нест дар ин ҳолат. Ойбек Абдуғафоров каме қафо монда буд. ирсоли бисёр олӣ ба ҷаримагоҳ ва мавқеиятро дуруст интихоб кард. имкони хуб буд барои Шаҳбоз Ҳабибов ва ӯ голро ҳам ба ҳадаф мерасонад. умуман агар аҳамият дода бошед, дар дохили ҷаримагоҳ бозигарони дастаи ҳосилот махсусан гурӯҳи футболбозони хатти дифоъ чандон зиёд бо диққат набуданд ва пешироҳи бозигари ҳарифро ҳам гирифта натавонистанд. аслан ҳолати он қадар мушкил набуд. танҳо мавқеиятро дуруст гирифта сари вақт партофти аз канор иҷрошударо бартараф карданд дар кор буд ба дифоъгарони дастаи ҳосилот ки азода ин кор набуд. бархурди бисёр шадид байни Фирдавс Чақалов аз ҳайати ҳосилот ва Ҷонибек Шарипов аз дастаи артиш. Фирдавс Чақалов аз автубро ба бозӣ медорад. як имконияти дигар барои ӯ ва инҷо ирсоли навбатӣ ҳам натиҷа надод. фишор акнун зиёдтар мешавад. бозигарони дастаи ҳосилот чизе барои аз даст додан надоранд. онҳо ҳам мехоҳанд мавсимро дар сатҳи хуб оғоз кунанд ва дар ҳамин лаҳзаҳое ки хело зиёд ба ҳуҷум гузаштанд, яъне қувваи бузург ба ҳуҷум гузаштанд, ба қафо баргаштанро ҳам фаромӯш кардан лозим нест, зеро дар ин гуна ҳолатҳо ҳариф метавонад боз як вазъияти хатарноки дигар дошта бошад ва инҷо тавре мебинем дарвозабон боз ҳам кӯмаки худро мерасонад ба ҳосилот ва бори дуюм аст ки дар ҳолати бисёр ҳам зарурӣ, дар ҳолате ки як ба як қарор мегирад,
бо футболбози ҳариф иброҳим исмоилов наҷот медиҳад, кӯмак мекунад, сари вақт пеш мебарояд ва пеши роҳи зарбаи Шаҳбоз Ҳабибовро гирифт. خب اکنون دوستان گرامی طور ما دیده ایستادیم در حیط دسته ارتش تغییرات شد. جونی بک شریفов را از میدان گرفتند و با جای او به میدان برآمد بختیار عظیمов رقم 3. خب محمد شریفی سیدخوجی هم میدان را ترک کرده است در حیط دسته حاصلات و عزیزبک سلطانov با جای او وارد میدان شد. Борте зарбаю ва топ хато меравад. Julius Kvasi pas ba kanori chap Бахтиёр Азимов Майсиддин Сафаров дар иҳотаи ду нафар қарор гирифт ва инҷо довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бахтиёр Азимов аз канори чап акнун ба ҳуҷумҳо пайваста ҳамроҳ мешавад. тавре мебинед барномаи тибби ниёз пайдо мекунам бозигарони дастаи артиш. вазъияти стандартӣ аст. мебинем агар зудтар ҳосилот як голро ҷуброн кунад, баъдан шонс мешавад, имконият мешавад барои задани
голи баъдӣ, яъне ҳар қадар зудтар қадами аввал гузоранд, шонс барои голи дуюм барояшон зиёдтар боқӣ мемонад, чунки дар чунин равиши бозӣ тавре мебинед ҳариф албатта интизори фурсатҳои навбатӣ аст ва дар аксул ҳуҷумҳо метавонад ҷониби дарвозаи ҳариф вазъияти хатарноке эҷод кунад ва мисли ҳолате ки чанд лаҳза пештар аз ин дидему як ба якро Шаҳбоз Ҳабибов истифода карда натавонист. дар ин гуна ҳолатҳо албатта метавонад дар лаҳзаҳои баъдӣ комилан ба таври дигар истифода шавад. зарбаи навбатӣ аз масофаи дурро мо шумо дидем. аут ба фоидаи мизбонон аст. ту ба довар бархӯрд, бале рафти бозӣ ман мешавад. хуб, дар бораи тақвими бозиҳое ки дар пеш ҳаст барои ин ду даста ҳам мехостам каме гуфта гузарам. дар даври оянда дастаи артиш муқобили панҷшер бояд бозӣ кунанд дар сафар. тибқи нақша, тибқи тақвим рӯзи 16 март соати 4 ин бозӣ яъне 4 бегоҳ дар назар аст бояд сурат гирад. ҳосилот бошад зидди барқчӣ бозӣ мекунанд ҳамон рӯз дар хонаи худ. аммо дӯстони гиромӣ, ҳоло мушаххасан дар ин бора гуфта наметавонем ки макони баргузории бозиҳо куҷо аст дар даври дуюм. даври якум ҳамагӣ бозиҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат гирифта истоданд. баъд аз хатои навбатии бозигарони дастаи ҳосилот туп боз ба ихтиёри мизбонон гузашт. Абдухалил Боронов ирсоли туп ва боз як шонси дигар метавонад пайдо шавад. Бахтиёр Азимов ирсоли тупро тирворд сӯи ҷаримагоҳ анҷом дод, лек футболбозони дастаи ҳосилот аз ӯдаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд. хуб, дар даври дуюм ҳам мо шуморо рақобатҳои бисёр хубу дидани интизор аст. аз ҷумла ду бозие ки ба он таваҷҷӯҳ зиёдтар ин регартад аз Истиқлол ва Хуҷамду Вахш мебошад. баъдан вобаста ба рӯзҳои фифа аз 17 то 25 март ки рӯзҳои фифа давом меёбад, рақобатҳо дар доираи лигаи олӣ сурат намегиранд. тими миллии кишварамон рӯзи 20 март бозии байналмилалии рафиқонаро муқобили Беларус дар ҳамин майдон доир мекунад ва баъдан рӯзи 25 март миллии пӯшони мо муқобили Тимори Шарқӣ бозӣ хоҳанд кард. инҷо як шонси дигар барои футболбозони дастаи артиш ва тавре мебинед зарбаи навбатӣ баланд рафт. Исроил Холов вориди майдон мешавад бо рақами 22 ва ӯ ба ҷои Муҳаммад Иқбол Давлатов ки бо рақами 66 бозӣ мекард бозиро давом медиҳад. Муҳаммад Иқбол Давлатов дар мавсими гузашта дар ибтидои он бинобар сабаби осеб доштан дар бозиҳо иштирок намекард, вале дар нимаи дуюм баъдан оста ба саф баргашт. масалан ин футболбозе буд ки узви дастаи мунтахаби ҷавонони то 23 солаи кишвар буд ва мебоист дар мусобиқаи ҷоми Осиё байни ҷавонони то 23 сола дар кишвари Қатар иштирок кунад. осеб гирифт, осеби бисёр сахту вазнин ва натавонист дар мусобиқаи мазкур иштирок кунад. хуб, баъдан тавре гуфтем Тоҷикистон бо Тимори Шарқӣ бозӣ мекунад дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027. ин бозии даври аввал хоҳад шуд ва бозиҳо дар лигаи олӣ рӯзи 28 март аз сар гирифта мешаванд. 28-29 март бозиҳои даври сеюм бояд барпо шаванд.
даҳаи охири бозӣ ҷараён дорад. ҳисоб 2-0. ёдовар мешавам ки бозигарони дастаи артиш дар дақиқаи 57 ҳисобро кушоданд. Анани Ҷулиус Кваси аввалин голро дар мавсими 2025 дар мавсими 34-уми рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар ба ҳадаф расонд ва баъдан дар дақиқаи 68 Шаҳбоз Ҳабибов тавре дидем ҳисобро 2-0 кард. Шавкат Ётам бо тубас пасиу ба канори рост. Инҷо акнун ирсоли тӯбро мебинем аз сӯи Дастчақалов, аммо бенатиҷа. То ба охир мубориза давом меёбад ва зидди Ҷулиус Кваси дар ин ҳолат тавре мебинед қоидаи бозӣ вайрон шуд. инҷо бархурдро мо дар ҷаримагоҳ дидем, аммо ҳамзамон бо ин офсайд ҳам буд. бозигари дастаи артиш тавре мебинед зимни бархурди мазкур андаке осеб гирифта буд. талошҳои навбатии бозигарони ҳосилот боз ҳам натиҷа намедиҳад. зарбае ки берун аз ҷаримагоҳ буд худатон дидед тавассути саргузорӣ бартараф шуд. Шероз Шарипов пас ба канори рост. аз инҷо акнун Исроил Холов кӯшиш кард ки партофти тӯбро анҷом диҳад, аммо натиҷа надод. хуб, Фирдавс Чақалов дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. албатта дар ҳайати дастаи ҳосилот тағйиротҳо бениҳоят калон аст ба фарқ аз мавсими гузашта, яъне бозигарони зиёде аз ин даста рафтанд ва ҷои онҳо чеҳраҳои нав омаданд. барои мутобиқ шудани онҳо ба бозии байни ҳамдигарӣ, барои пайдо кардани як ҳамоҳангӣ вақт лозим мешавад. ва инҷо албатта
استاد مربیان رو هم لازم می‌باشد که هر چه زودتر یک هماهنگی بین فوتبالبازان رو با وجود دارند و عموما اگر ما با طور جدی جستجو کنیم در حیاتی دسته حاصلات کم فوتبالبازانی رو می‌بینیم که موسم گذشته در این دسته بودند. بعضی‌هاشون هستند ولی در کورس گزینه احتیاطی باقی ماندند. این هم هست و فردوس چقالف بعد از گزارش نوبتی ضربه رو بلند و معرف می‌زند. اما بازیگران نوی که جلب شدند دارای لیاقت و تجربه خوبند. در لیگ اولی سال‌ها است که بازی می‌کنند و حتما آنها می‌توانند برای نویل شدن به نتیجه های نظررس و دسته حاصلات کمک کنند. تنها شاید کمی وقت لازم می شود برای پیدا کردن همین هماهنگی و همدیگر فهمی با آنها. و جای تاکید است که دوستان گرامی دو فوتبالبازی با تجربه به هیئت این تیم جلب شدند. آنهایی که قبلا در هیئت تیم ملی کشور در هیئت دسته های جوانان و هیئت المپیک کشور بازی می‌کردند. اینها دفاعگر خورشید بکنظرов و نیم محافظتگر فریدون شریپов هستند که در درخواست عمومی بازیگرانی که حاصلات با موسم پیشنهاد کرده است و به هیئت پوره بازیگران آنها هم وارد هستند. خورشید بکنظرov قبلا در هیئت دسته منتخبی کشور از او جلب میشد و البته فریدون شریپов هم تا همون لحظه که مسائل جدی نگرفت در سال 2017 بعدا فریدون از هیئت بیرون ماند. در نیمه دوم موسم رو ما در هیئت دسته اسقاط دیدیم، اکنون در هیئت دسته حاصلات هستیم. وضعیت خطرناکی نوبتی میتواند به میان آید، اما دروازه‌بان ابراهیم اسماعیلov این حالت رو سریع وقت برطرف کرده است. محیدین عادلов به میدان میبرد، رقم 11. و او به جای عبدالخلیل بارانов بازی رو دوام میده. عبدالخلیل بارانов در رفتی مسابقه جام فدراسیون فوتبال کشورمان مخصوصا در دورهای اول خیلی هنرنمای عالی داشت. در مرحله مقدماتی و گل‌های زیاد هم از سوی او به هدف رسانیده شد. حتی اگر خطا نکنم در یک بازی 4 گل زد. نیمه دوم موسم وقتی با دسته ارتش پیوست خیلی امور خوب رو هم به قید گرفته توانست. جا اکنون طوره میبینید مبارزه بین بختیار عظیمov و دروازه‌بان ابراهیم اسماعیلov صورت گرفت. ابراهیم باید توپ رو با بازی ضرورت فرصتی بسیار خوب میتوانست پیدا شود. اینجا شوکتی حاتم ضربه میزند، اما طوری میبینید ضربه زده او هم خطا رفته است. چهار دقیقه وقت ایلوه شد. در این حالت طوری میبینید دوباره اشاره میکنند چیزی نیست. اندکی به هر حال فردوس چقالف با محیدین عادلov برخورده بود. شاید امکاناتی نوبتی پیدا شود. رودولف پاسیو و شوکتی حاتم راستی همون حالت رو درست پی نبود. البته همدسته اش هم چندان پاسی خوب نداد، ولی خود شوکتی حاتم هم
каме агар буди хатар мешуд шояд метавонист тӯбро соҳиб шаваду ҳуҷумро давом диҳад. Ҷунис Кваси паси инҷо аз портаи Аквае нагузашт. вазъияти хатарнок аст. инак дӯстони гиромӣ шонс пайдо шуд ва мо шумо табре мебинем ҳисоб иваз мешавад. 2-1 як қадам гузоштанд бозигарони дастаи ҳосилот ва инам Азизбек Султонов аст ки ба задани гол даст меёбад дар дақиқаи 93-ими бозӣ. аммо вақт акнун кам боқӣ монда истодааст. вақт кам боқӣ монда истодааст. каме дигар талош кардан мумкин. худи футболбозони дастаи ҳосилот ба хотири он ки вақт дигар талаф намеёбад зуд тӯбро оварда дар маркази майдон гузоштанд то ин ки футболбозони дастаи ҳосилот бозигарони дастаи албатта артиш зудтар тӯбро ба бозӣ даронанд. лаҳзаи ирсоли тӯбро як бори дигар метавонед бубинед. Комрони Мирзохон мехост ин ҳолатро бартараф кунад, аммо на, ба ӯ ин кор муяссар нашуд. тӯб борасиш ба ӯ ба назди нафаре омад ки баъдан тавре мо дидем аввалин голи ҳосилотро дар мавсими кунунӣ ба ҳадаф расонд. Билова Марсен хато мекунад дар як лаҳзае ки бо ин иштибоҳ бо ин қоида вайрон кунем боз чандин сонияи пурқиматӣ дастаи худро аз байн мебарад. тавре болотар қайд кардем. ҳар қадар зудтар агар ҳосилот метавонист голи якуми худро занад барои баргаштан ба бозӣ, барои ба истоҳ камбек кардан, барои ҳадди ақал як имтиёз ба даст овардану бо як дастоварди назаррас бозии якумро ҷамъбаст кардан ва зиёдтар боқӣ. аммо ин тавр нашуд ва дар ин байн бубинед бозигарони дастаи артиш боз аз пайи ҷустуҷӯи имкониятҳои худ буданд. дар ҳолати қаблӣ иброҳим исмоилов ҳолатро бартараф карда тавонист ва ҳуҷуми бозигарони дастаи ҳосилотро мебинем. портаи Аквае ба қафо пас медиҳад. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи ҳосилот аст. ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти хатарнок, зарба ва шонси бисёр хуб аз даст рафт. дӯстони гиромӣ дар дақиқаи 5 иловагӣ наздик буданд бозигарони дастаи ҳосилот ки ҳисобро ҳам баробар кунанд. танҳо зарбаи бисёр маҳкаму қавӣ ва ҳадафмандона сӯи дарвоза талаб карда мешуд, аммо зарбаи охир на чандон қавӣ буд ва дарвозабон Ҳусниддин Маҳмадалӣ ҳам ҳамон зарбаро баргардонида тавонист. бо ҳамин дӯстони гиромӣ садои ниҳоиюштаки довар баланд шуд. рақобати имрӯза хотима меёбад. аввалин бозӣ дар мавсими имсолаи Лигаи олии футболи кишвар бо пирӯзии футболбозони дастаи артиш ҷамъбаст шуд. онҳо тавонистанд 2-1 дар ин рақобат соҳиби ғалаба шаванд. бисёри сипос мегӯем ки давоми ин дақиқаҳо ҳамроҳи мо будед. гузоришҳои баъдии моро аз ҷараёни рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар метавонед тавассути шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол дар мавсими кунунӣ пайгирӣ кунед. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.